Мебиё. Салом алейкум, ёру дӯсто муҳтарам, ҳаводораи канал. Зиндаву саломат бошед. Моҳи Рамазон омаду иди Рамазон омаду моҳи Рамазон рафт. Сад шукр, ки ин омаду, сад ҳайф, ки он рафт. Мана чӣ хеле ки аз рӯи мавзӯъ фаҳмидем, дӯсто, охирон оши саҳархӯрӣ аст дар маҳаллаи Сомониён, чун тӯли тақрибан 25 рӯз мешавад, ки пайҳам дар ин ҷо деги ош барои саҳархӯрӣ омода шуда истодааст. Албатта, инам як заҳмати хеле аз мардони Худо буд, ки то ин рӯза омада расид. Дӯстони азизи мо, мо дуогӯ ҳастем нисбати ҳар як ин шахсиятҳое, ки дар ҳамин кор саҳми худо гузоштан. Худованд он кунад, ки корҳошон пурбарор шавад. Яке ки дар ин ҷо додан, Худованд аз 700-у зиёда аз 700 диҳад барошон дар ризқу рӯзиҳошон, тану ҷоношон Худованд сиҳат кунад. Ба кадом муроду мақсад ки ҳамин чизҳоро дастгирӣ кардан, Худованд дастгирии охиратшон гардонад, оқибати корҳошонро ба хайр, ҳаёти пурбарака насибу рӯзишон гардонад. Дар ҳар ҷодае ки набошанд, дар ҳамон ҷода онҳоро муваффақ гардонад. Хулоса, дуои неки мо нисбати онҳо илм ҳамара то Рамазони ояндаро расонад, чун хелеҳо аллакай аз байни мо рафтанд, то ида нарасиданд. Худованд гузаштагони мо раҳмату мағфират намояд, рафтагӣ ҷойҳошонро Худованд боғе аз боғҳои биҳишт гардонад, иншоалло. Мана насиб кардааст, охирон оши рамазониро, Худо хоҳад, барои саҳархӯрӣ омода карда истоданд. Миннатдории худамро хусусан ба ҳамин ду пазандаи моҳир, бобои Саид Аҳмад ва Муҳаммад Юсуфи Назарзода, ки аз ҳамин аввал то ба ҳамин рӯз ҳаминҳо хизмат карда омода истоданд. Худо кунад, ки бо соли ояндаам низ ҳаминҳо омода барои мо дар инҷа хизмат кунанд, барои маҳалла. Агар насиб карда бошад, моро дар ҳаёт бошем, ҳаминҷа бо барои шумо, иншоалло, агар дар ҳаёт бошам, Худо хоҳад, навор мегирам барои шумо ин чизҳоро, чун ин анъана шудагӣ аст. Миннатдории худамро хусусан бар мардуми Хуҷанд, хуҷандиҳо мерасонам, чун мардуми мо таассуб кард аз мардуми Хуҷанд, чун мардуми Хуҷанд нисбати мардуми мо хеле пешрафта аст. Онҳо солое ки ошу мекарданд дар масҷид, хеле гап умуман набуд, ки як гурӯҳ ҷавонҳои ҳамин саховатманди диёр ҳамин чиза аз хуҷандиҳо дида, таассуб карда омадану дар ҳамин диёри мо, дар ин маҳаллаи мо соли гузашта тақрибан се ё чор бор дег монданд. Ба ҳамин имсол ҳамчун як анъана шудаасту имсол тақрибан ҳамин айни замон дар се ҷо, яъне дар чор ҷой ҳамин хели дег аст, ҳар рӯз барои саҳархӯрӣ омода мекунанд. Худо нигаҳшон дорад. Илм ҳамин чиза дигар минтақаҳо ҳам таассуб карда, яъне ки як хубӣ, як некӣ барои модарон ва хоҳарон ва занҳо, яъне ки саҳархӯрӣ ягон хел чи омода намекунанд, омода ҳам хел оши тайёрро бурда саҳархӯрӣ мекунанд. Ва Худо кунад, ки самараи ин ғизо барои он шахсиятҳо он чунон шавад, ки то он қуввае ки дар баданашон аст, фақат некӣ кунанд. Ту акнун ман мехонам барои шумо, дӯсто. Комментариёро аввалин бинандаи мо Мусои Мустафо ҳастанд, ки хеле шуд нигоҳ карда истоданд, ки кай ҳамин комментарии маро мехонда бошанд. Ҳамин гуфтугӯяки Муҳаммадхуҷа гуфтиянд, ки ассалому алайкум, дӯстам, тинҷе назед? Худоро шукр, Худованд он чунон кунад, ки тинҷӣ, оромӣ, осоиштагӣ дар фазои илмии кишвари мо ҳамеша гулгулшукуф бошад, ҳамеша тинҷӣ, амонӣ аслу аз илмии кишвари азизи мо дур наравад, ки ҳамин хел мардум орому осоишта зиндагӣ ба сар баранд, зинда бошанд. Касоне ки дар ин гирд атроф хизмат мекунанд. Бобои Идрис, хеле шуд, ки гап зада истодам, даҳан аллакай қоқ шуда истодааст. Агар шумо фаҳмед, агар ягон стакан, ягон пиёла чой ташкил кунед. Не, ин пиёла шумо гирад, бирмак. О, бисмилло, рости гап. О, дар онҷо пиёла. Зинда бошед, Мусои Мустафо, Худо нигаҳдори шумо бошад. Брат за брат говорит привет, привет. Какой привет, такой ответ. Привет, привет. Хусрав Сафарзода. Салом алейкум, тинҷа наз, саломатиятон нағзан. Ако, Худованд илоҳ дар касбу кортон баракот диҳад. Илоҳ идаи меомадагӣ хати табрик, ако. Зинда бошед, ба шумо низ Худованд насиб кунад рӯзи ида. Иди Рамазон омаду моҳи Рамазон рафт. Сад шукр, ки ин омаду, сад ҳайф, ки он рафт, ки файзу футӯи худро ман ҳис кардастам, ки тақрибан як 2 рӯз шуд баъд аз шаби қадр аллакай гирду атрофи ҳамин деги мо коҳиш ёфтаасту, яъне ки файзаш кам кам рафта истодааст. Худо кунад, ки ҳамеша ин файзу футӯ дар ҳамин диёру кишвар ҳамеша пойдор бошад. Ҳама аз рӯи якдигар дида хурсанд шаванд, ки хурсандӣ кунанд. Дӯсто, Суҳроб 89, шукри Худо, ватан тинҷ дорем. Бале, шукри тинҷии амонии кишвару ватанро бояд нигоҳ дошт, чун дар баъзе минтақаҳо мебинед, ки ҷанг асту ҳама мардум сарсон аст, на мусофираш фикраш ором аст, на муқимиаш. Ба ҳамон хотир шукри тинҷии амониро бояд кард. Зинда бошед. Юсуфҷони Ваҳдатӣ, намедонам барои чӣ сообщениро удалить кардед. Дмитрий Асрор, салом, мардуми сарбаланди собиқ колхози Орҷонкидзе, зинда бошед, Худо нигаҳ дорад шуморо. Мустафо Фозилов, салом алайкум, инҷа чӣ гап, куҷо ба инҷо? Дӯсти азизи мо, ина хеле мушоҳида карда, як деги зирбаки оши палов бақар бақар карда истодааст. Хулоса, ин ош барои саҳарихӯрии рӯзадорҳо аст, ки тӯли тақрибан 25 рӯз мешавад, ки дар ҳамин ҷа, дар ҳамин макон ҳамин дег ҳар саҳар ҳама хел ҷӯшида меистад. Касе ки хабардор шавад, омада барои худ як саҳми арзанда табақе гирифта ба хонааш бурда саҳарихӯрӣ мекунад. Инҷа масчо аст, ҷамоати масчо. Хусрав Сафарзода, бобои Сайдаҳмад аз номи ман сахт салом гӯед. Зиндаву саломат бошанд бобои Сайдаҳмад қатӣ Муҳаммадюсуфи Назарзода ва инчунин бобои Муҳаммадғафур. Зинда бошанд. Шуморо саломи сахт гуфтем, бобо. Бобо дуогӯи шумо. Юсуфҷони Ваҳдатӣ, ассалому алайкум бар ҳама мусалмонони рӯи замин. Иди Саиди Фитр муборак ҳама мусалмонони рӯи дунё. Ба шумо низ муборак бошад иди меомадагии Рамазон. Худо кунад, ки то охири Рамазон мо соқу саломат рӯзара адо кунем ва Худованд моро мағфират карда бошад ва итқу минаннирон аст, айни замон моро аз оташи дӯзах наҷот дода бошад Худованди Карим. Иқбол, салом Асрор, ман Фаррух аз Сургут. Ва алайкум салом. Асрор Хуҷа ҳолӣ нестанд, аммо чун биёянд ҳатман саломи шуморо ба он кас мерасонам. Мана бобо смотрящ Сургут ҳамин ҷанда. Агар хоҳед ягон хел дастгирӣ кунед, ман дар ҳаминҷо якта рақамчӣ мегузорам. Ҳаминҷо бачаҳо хурсанд мешаванд. Бачаҳои Сургут дуюм дастошон васеъ аст. Метавонед барои чайкават ман ҳаминҷанда Душанбе Сити аст. Именно барои бачаҳои Сургут аст, фаҳмидед? Мана касе ягон дилаш васеъ бошад, хоб дида бошад, дар охири моҳи рӯзҳои шабҳои рамазонӣ метавонед ягон хел дастгирӣ кунед. Иқбол Омиддин Салимов, и чия авқота? И акам зербака, зербаки оши очагӣ. Барои саҳархӯрии рӯзадорҳо аст дӯстам. Хусрав Сафарзод, Худованд умри пурбаракатшон диҳад. Илоҳо, ман писари Бекназар наберии бобои пир. Шуморо ман хеле хуб шинохтам, Хусрав Сафарзода. Хеле камнамо шуда бурафтед. На худатон метавед, на падари азизатон. Зинда бошед. Ба фикрам шумо шаҳр кӯшида рафтед. Аллакай шумо мардуми шаҳршин. Худо кунад ки аз баракоти шаҳр шуморо насиб кунад. Омиддин Салимов, ин чӣ шӯрбо не дӯстам? Ҳозир гуфтам зербаки оши палов. Назаров, салом алайкум. Шукри сулҳу ин ваҳдат бовар кунед. Ин як таърих монд. Ман миннатдории худро барои ин нақшгузорон мерасонам. Ононе ки мешиносам, бобои Саид Аҳмад миннатдорӣ намоед ва Бобур аз Хабаровск. Худи Хабаровск бо миннатдории шумо ки ҳамин корра карда истодед, ба сину солатон нигоҳ накарда, Худованд умри пурбаракат барои бобои Саид Аҳмад насиб кунад. Илоҳим бо ҳама қисоли дигар сояшон дар болои фарзандошон ҳам хел соябон бошанд. Мухтар, ассалому алайкум. Охунов Малик Қосим бобои қозира салом гӯед. Ман мухлисотон будям. Хоҷазода Шодӣ, ассалому алайкум бародари аҳли ислом. Ин масҷои кӯҳӣ ё масҷои нав? Инҷа манатун масҷои нав. Орҷонкези кӯҳна, сомониёни нав. Ман ин кисе шиносад агар ҳатман барои бобо ягон хел лайка, комментария нависед, то ин ки ин касам номшон аз интернет бирояд. Зиндаву саломат бошанд. Гого ТВ, thank you very much. Хусрав Сафарзода, боборам сахт салом гӯед. Ако, Худованд умри пурбаракатшон диҳад. Ман дар ғарибиҳо ҳаям уже давно нарафтаам ватан. Ако насиб мерем иншоалло. Ҳамеша ватан дару дарвозаш барои шумо боз аст. Ҳар вақто ки хоҳед мебиёед. Чун бигзор гадо бошам, дар хоки ватан мирам. Мегӯяд ки ин гапҳо пури маъно аст. Дар тамоми гӯшаи канори дунё бошед, бо як гӯшаи дилтон барои ватан ҳамхел ранги ҷазза борин ҷизҷиз мекунад. Асмира Асанова, вай ки ҷодай ма биём. Манам ту хоҳари азиз, шумо дар дурӣ ҳастед, инҷа масҷо аст, каме раш дуртар. Ҳамон баъд дуо кунед, Худо кунад ки дар он гирд атроф ягон кас барои шумо ҳам хел насиб кунад. Назаров, ако раиси маҳалла кӣ бошаде? Ранг бино ҳол пурс. Асмира Асанова, даруни дега нишон дед. Чӣ бане хоҳари азиз, мана даруни дег бақара-бақари тагашам полни сиёҳак. Не, не. Худо хоҳад ин се саҳар ба омода мешавад ва ҳамон хотир ҳозир зербак ҳар шумо хонум ҳастед, медонед ки ош чӣ қадаре ки зербакаш бисёр ҷӯшад, ҳамон қадар авқот бо лаззат мешавад. Ҳамон ба зербака майда майда карда ҳаминҷа мешинед. Ҳавасам кард. Худо кунад ягон вақт шуморам дар гирди ҳамон дег ҳамихел шинеду як рози дил кунед бо дугонаҳотон. Музаффар Музаффаров, салом аз ошпазҳои Роғун, Худованд хайрора қабул кунад. Зинда бошед мардуме ки дар Роғун ҳастед, кору фаъолият мекунед. Худо кунад ҳарчи зудтар ин ГЭСи Роғун обод шаваду ватани азизи мо як ватани энергетикӣ шаваду шабу рӯз светаи мо наморад. Мана чӣ хеле ки мебинед, инҷа торикӣ аст, илем ҳамеша осмони Тоҷикистон аз светҳои Роғун равшан шавад. Бинои аср, чун бинои аср аст мегӯянд, Худо кунад ки ҳарчи зудтар обод шавад Роғун. Ман дар Душанбе як лаган дастарха кун. Хуб шудааст, аммо чун инҷа вай нест, доставщик нест дар ин территория, ба ҳамон хотир 100% гуфта гунаҳ ки гарантия наметиҳем барои шумо. Чиз гап шуд? Асмира Асанова ва аз даҳанам оф шуд. Худованд ризқтонро фаровон кунад. Илоҳим як лаган кадом ҳамсоя ногоҳон дартон тақтақ карда оши гарма дарорад. Хайр, шумоҳо бо файз диҳад, ако Худованд ҳам модро нигаҳдор бошад, ако дар паноҳи Аллоҳ бошед. Омин. Асмира омин гуфтиям. Чун хело комментарро хондаму лайк занед гуфтан фаромӯш шуд. Касоне ки дар канал эфира нигоҳ кардаед, 50 нафар ҳастед, ду бор дар рӯи ҳамон экран занед, як лайк мешавад. Асмира аслан кадоме бе ман мезурам, ман хафа. Худо хоҳад хафа нашавед хоҳар, чун шумо роҳтон дур аст. Агар дар ин наздикиҳо мешавед, ман худам доставка мекунам барои шумо. Мехӯрам, ман аз шумо хафа шудам. Охир роҳтон дур аст хоҳари азиз. Зинда бошанд ака Мани Қосим барои лайки вайшон. Шӯҳрата гӯяд ҷомашонро кашанд, фасли баҳор омад. 95 нафар нигоҳ доранд, лайк нест дӯстон, лайка биҷиқен. Мегӯям ба шата мегӯм, ба чӣ мегӯм, занед. Душанбе, душанбе. Лопатка қатӣ. Зинда бошед, зинда бошед Одилбек Нарзиев. Худо кунад касбу коротон баракат диҳад. Ози ма 9та дугонама поделиться кунам, беҳтарин мешавад, чун канали ман бинандаи модару хоҳаронаш кам аст, чун бисёртар мардҳо канали моро тамошо мекунанд, занҳо ҳозир хело кам аст. Хайр, поделиться кунед, хуб мешавад. Дар ҳаққи дугонаотонам бояд он хел чӣ мегӯд, сухани хуб мегӯем иншоалло. Мо ҳаракат мекунем ки ягон кас ҳамин канали мо хафа наравад. Агарчи натавонем ҳамин оша доставка кардан, ба ҳар ҳол як сухани хубшон мегӯем ки хурсанд шаванд аз мо, ҳамин хотирмон шавад барои онҳо ин зербаки оши мо. Ако илтимос ҳамин номтон тағйир диҳед, чун номи шуморо гирифта намешавад дар забон. Гуфтан салом аз он бачаи Тупчоқ. Э машааллоҳ. Бо дар Тупчоқ ҳам ин интернет будааст я ин шаби торик ба. Беҳтарин. Басир Расулов куҷо даин ако? Басирҷон инҷа масчоа. Масчои нав. Бӯстон аст ки Ойбек таможни. Акрам Кучаков, салом алейкум. Чӣ хел лайк монем? Ако рӯи экран як бора ду бор пахш кунед, як лайки хушрӯча мешавад. Накунед, вай лайки мегиред шумо. Салом ба ако Қосим. Кадоме салом ту гуфта? Мана худо хоҳад Асмирахон биринҷ рехта истода. Инҷа тақрибан 60 кило биринҷ мерезем, иншоаллоҳ хӯрандаш дар роҳ. Мирзоҷон Назаров, ба даҳки дугунатон дуо мекунем соҳиби шавҳар шавад. Беҳтарин, беҳтарин сухан. Албатта дуо мекунем ки хушбахтии дунё ва охират насибтон гардад. Шавҳари ба дилтон ёбед. Агар бешавҳар бошед, фарзанд талаб бошед, Худованд фарзандҳои солеҳу солиҳатон диҳад. Ҳарчи муроду мақсаде ки доред, ҷомеи амал пӯшонад он шуморо ва дугонаҳотона. Кадоме оша бе ман мехӯрам, мегӯд, аҳ намебахшамаш. Хай такси чон закаснем, бояд давай бошине? Куҷо меистанд таксиҳо? Не, инка давиян, хоҳари азиз аз Душанбеам. Маҷбурем ягон хеш табор дар он закастем, дастафкашон кунанд ки ин 60 кило оша кӣ мехӯрад? Инка ҳамаш норозӣ мешаванд. Бобои Саларка салом расонед, илтимос. Хуб ҷо буда. О, ау, ау, ау. Ма оли 19 да акаш. Худованд камоли ҷавонитон будааст, бахту саодатмандии дунё ва охират насиби рӯзитон гардонад. Илоҳим як шавҳаре агар надошта бошад, шавҳари неку солеҳ, пулу молдор, хулоса як шавҳаре бошад ки барои шумо хушбахтӣ ҳам дунё ва ҳам охирата насибтон кунад. Дар ин шабҳои рамазонӣ дуо мекунем, иншоалло дуо худо хоҳад як қол аст. Инҷа хуҷаову эшоно шиштагӣ ҳастанд дар гирди дек. Худо хоҳад аллома Одилбек Нарзиев раис инҷа ва чӣ гапа? Раис ин то дава мишлени. Одилбек Нарзиев, саломтон аст. Ма пули таксира метиҳам. Гӯяд саларкаро арзон кунед. Ако саларка дӯсти азизи мо кадометон савол додед, номтон маълум не. Ин аз дасти ино нест, чун ин ҳама хел аҳон боло ҳам хел омадагӣ аст. Хай иноро як сум ним сум монда як зиндагишонро пеш мебаранд. Касби коршон Худованд баракат кунад. Хело нигоҳ мекунам, талабгори саларкашон бисёр, чун фақат мошинаи иномарка омада дар онҷо заправ карда меранд. Илем ҳама хурсанд раванд пеш ҳамин кас. Одилбек Назар Қадриддин гӯяд мебарад шон. Ва худо хоҳам такси 0002 ДК 10. Худо хоҳад ин кас дар хизматан тарафҳои Душанбе Ланд Крузер қатӣ. Худо хоҳад Асмирахон мегӯем ягон табақ оштон мебарад. Оҳ бача, ман синну солам ба ҷои рафтагӣ аз хонуми хушгел, мо хеле ҳунар надорем. Асмира ош иҷа безеб. Не, хоҳарҳози худо хоҳад ош пазад, ба мебинӣ ош хел ба зеба. Ҳозир оша мезанӣ мегӯд, ба гуфти вай дам намезанӣ. Хушдил Ҷабборов, салом алайкум, ошда мерем брат. Биёед дӯстам, ориентировка Масчо, ҷамоати Масчо, колхози Сомониён, а канал боло. Абдуназар созӣ? Омин ака, зинда бошӣ хоҳари азиз. Мирзо Назар, омин, зинда бошед. Ибтисом Маҳбубов. Дока. Давуд Давудов, бобои қози шӯҳрата салом гӯед. Давуд Давудов. Тахмин ҳамсинфотон бошанд. Зинда бошед. Ман тарафдори пешвои миллат ҳастам. Салом алайкум, дар Сомониён ош дар куҷоша? Дар канал боло мурам ту, маҳалли Сомониён. Метавонед ба ҳозир соати ровно 3 дар ҳаминҷо ҳозир шавед, чун агар 3:10 шавад, фақат дегшӯитон мерасад. Чун максимални тақсимот то 3:10, аввал ӯро дига ҳечи намемонад. Смайлик. Вай бепула. Асмира Асанов, илтимос, як лаган ош равон кун. Гам неста хоҳари азиз. Одилбек Назаров, да сообщениҳотун шинохтам раис. Асмира Асанова, зиқ мешавам аз шумо. Хоҳарид, илтимос, аз ман зиқ нашавед, чун худтон медонед маҳдудият аст, инҷа роҳ хеле дур аст. То ман оша мерасонам ки оша шумо рост да вай мепартед. Дар ҷои мо халҷума мегӯяд, ҳамун фақир барои гову мол, ҳамун ёш то онҷо рафтана вайрон мешавад, тақрибан 6 соат рафтанаш дар кор. Ношукришон шавад ба нархи садаркишон. Назара бовар нед, аҳли диёр хело хизмат ва кори хайр карданд. Ман барои они ин қадар менависам. Ман дар ҳамин диёр соли гузашта омада ош насиб кард. Соли гузашта буд, акошӯра тракторашон ба пеш. Суҳроб Билолов. Охо, инҷа чӣ гапе? Туя? Не дӯстам, инҷа худо хоҳад туй несту, як коре ҳаст ки аз туям дида беҳтар. Инҷа барои саҳархӯрии рӯзадорҳо ош аст. Имрӯз тақрибан 25 рӯз ҳаст, шаб аст ки ҳамин маконанда куни ҳамин дек канда нест. Ҳар шаб худо хоҳад ҳамин 60 65 то 70 кило биринҷа мерезанд, оша тақсим мекунанд. Ба пеш. Абдусаттор Тагаев, салом алейк, гиҷои додар. Акай ҷун, инҷа Масчо аст. Масчои на, Бӯстон аст ку? برنج آوردی بای بچه کم از کم درد موند کمتر از 3-4 لگم میشه نه؟ خاتمانه 97 و پیش حمله شورا جان داوود داوود افتای ختمه 97 و پیش عبدالستار تگه ماشاءالله برکالله قند این مردم مسجد زنده باشید و دلبک زنده باشی. Угҷа бес ҳебид. Хулоса номтонро хондан нашуд бо ҳарфи уи англисӣ. Ассалому алайкум, Ӯзбекистондан салом. Сарликми Тоҷикистон ба пеш. Ҳа, тамом. Бу сарлик uchun osh pishyapmiz. Xudo xohlasa soat 3da tarqatamiz inshaalloh. Kim kelsa oladi. Asmira Hasanова, не ба худо мехӯрам амаша. Не, ба фикрам шумо ягон жилеткатон ай дегда калон бошад дар ку. Удилбек Нарзиев, раҳмат раис. Абдусаттор Тагаев ҳар рӯз ҳамин хеле ҳар шаб гуфтам ку тақрибан 25 рӯз мешавад ки дар ҳамин ҷа як хел ҳамин дег ҷӯшида омад. Оши палав 60, 65, 70 кило биринҷ. Ин шаб 55 кило шудагааст. Ина шаби охирон аст. Аку бо то соли оянда ин файзи футуе ки дар инҷа мешуду ҳар шаб ёд мекунем, бовар кунем. Худашам баъд аз ҳамин шаби қадр аллакай инҷа рахна шуд, парокандагӣ шуд. Дига ёд мекунем. Манам ҳаракат менам ки ҳамин канал забанид нашаваду ҳамин ваҳо ёдоварӣ истам. Зафар Раҷаб и дар куҷо бошад? Дар Масчое дӯстам, Масчо, ҷамоати Масчо. Инам локатсия мондагӣ аст, ҳам Сомони Султон, ҳам болои Сомони Султон анд аст. Нахо аз мобайни ами қадар шермардон як лаган ош наёранд. Инҷа мо дар ҳамон аввалам гуфтагӣ будем, ба лафзи масчоӣ бурданако ҳасту хӯрданако не инҷа ба. Ҳамон вақт худатон биёед гирифта баред Асмирахон. Дига мо хел ҳунари вай надорем. Ерасо комментария менависед, мабодо бо ягон наздике ман хонда бо ман шаб мерам дарвозаи маҳкам накунад ки Асмира қидирасо чахчах кардӣ гуфта. Одилбек Нарзиев тилло канӣ наметобад. Тилло нест манам ту. Э дукон светшам мурдагӣ гуфтем я ташкилӣ ки ягон торт шавад инҷа ба. О. Беҳтарин. Назар о акия, о акия ранг вино ҳол пурс. О а. Лабо шӯрата гӯед табақи майда гирад. Билолбек Нишонов, ассалому алайкум Ӯзбекистон. Ва алайкум салом аз Тоҷикистон ба мардуми Ӯзбекистон. Зафар Раҷаб, ин ҳар саҳар хӯракандами? Ҳо, ҳар саҳар хӯракандами хел буд. Ин рӯзи ахираш амарамтун. О, лабо балонот кафа. Илтимос дӯстони азизи мо, дар зери коммент чат бо якдигар даъво накунед. Фақат дуои некунед, чун Рамазон аст ки дуои некунед нисбати якдигар, ки дуоҳо қабул мешавад. Як мебинед ки ҳамон лабоча ё овай як Худованд дар касбу кораш барака метиҳад, некиш ба ягон кас мерасад. Ҳамон нагӯед ки балонкафат, табақат калон, ин гапҳо илтимос. О, дуо дусара аст, бояд ки сараш омда дар вай ба нарасад. Ош чамулаш. Ҳоҷӣ ин ош бепул, касе биёяд ош бурда хӯрад. Садрбек Холматов, ОО Минанашид. Минанашид. Лабо табақи осақол як дега мебарад. Илтимос, нисбати якдигар хел гапҳои пасту баланд назанед, ки ба ман яке ногаҳон мехонам, баъдан пушаймон мешавам, чун ин эфир аст, садо ҳам хел ба бурафта истода мегирад. Асмира Асанова, ақаллан 7 дона қурут ё ки асал равон кун, овозат маълум инони хуб метобӣ, инсони хуб метобӣ, ку худато бин як бор. Не, ман худ ман нишон наметиҳам. Ман тарафдори пешвои миллат ҳастам. Дӯстам, барои Асмира ош, барои Асмира мехоҳад қатъи шумо алоқа бирояд. Не, муне, ман бо ҷинси латиф ҳаракат мекунам, ки хел бисёр вай накунам, чун ғаш мекунам. Он ба намехоҳам, ки бисёртар ҳам хел ҳамсӯҳбат шавам. Албатта, ҳозир суҳбати мо, чун ман дар миёни мардум ҳастам, ҳаракат мекунам, ки аз ман дилгир нашавам. Ба ҳамон хотир Худо нигаҳшон дорад. Абдусаттор Тагаев, аз ин фаҳмида мешавад, ки шумо ҳаматон одамои иттифоқ будаед. Молодец. Худованд хайри кардиготонро қабули даргоҳаш гардонад. Омин ё раббал оламин. Вай барои маҳалла аст, ранги шумо хоболито бисёр ҳастанд. Тоҷикистони қайси вилоятида ако? Масчо тумани. Аз Сагдийский область, Мачинский район, Ахиде Сомониён, бывший Орджоникидзе, рядом с Зафаром, Узбекистан. Баллоно суст мекунам, як бори дигар навистӣ. Ако илтимос, мошинам дар бенас баллоноша нарасед. Раббонӣ Бадалзода беҳтарин. Мана як студенти мо аз худи кам шаҳри Казан. Асмира Асана, ба Худо номера дапарта, ман 2 тортон равон мекунам. Асмирахон, ин ҳамин рақам аст ку поинам Душанбе Сити. Инам ё чезавай гусел мекунед торта. Асмира Асанова, ба дастони худам мепазам. Оҳ, не шуд. Хоҳар азиз, зиндаву саломат бошед. Тура Турсунов, ассалому алайкум, саломат бошед, зинда бошед дӯстон. Набошад дуои нек барои лабу хабари хубаш биёяд. Одилбек, Асмира ман доставка менам, оша да личкам навис. Обо. Ин мардума бечавол накун. Довуд Ҳасанзода, салом ай Сургут, зинда бошед Довуди Ҳасанзод. Асмира Асанова, нишон те як бор худаи каш. Илтимос, як пеши бобои ҷомазад рав, як каф дуоҳо диҳад ман да акаш. Бобо куҷо рафтанд? Бобо як дуо те. Асмира, як Худованд як чапондор гуфт, аку бобо шумо не бобо, аку шумо риш доре, бобо шумо риш доре. Не, не, бобо шумо риш доре, як доштед хушбахтиш. Ва ҳоҷи бобо рафтагӣ биёям, Худо хоҳад ҳатман барои шумо як дуои неке мегирам, хоҳари азиз. Бале, рост гуфтем, Муҳаммадхӯҷа, бо лагади дигар чашм андохтан чӣ лозим? Ҳеҷ хандед одамон, асло ба ҳоли мардумон мешаванд хурсанд, мудом аз ёфтани айби касон. Ин шеър будааст, я? Салом ай Сургут, брат, зинда бошӣ. Довуд Ҳасанзод, Нигина. О, салом ва алайкум салом, хонум Нигина. Одилбек Нарзиев тиллоро гӯяд, буро шаби охирон торта бурорад. О, вай захира ҳаст, рӯзаи гузашта нест. На тилла аст, на Аҳрорхӯҷа, на Асрорхӯҷа, ягонташ нест ки торта ташкил кунем. Нигина, инҷа оши саҳарихӯрӣ аст, оши палов. Мана як биринҷаш вай кардагӣ ҳастем барои саҳарихӯрӣ. Деги хайрот аст инҷа. Касе хабардор шуд, омода як каме гирифта мебарад. Довуд Ҳасанзода, мо бародарӣ. Зебо, салом. Бо ош, бале, Зебо хонум, бо ош. Мардуми масҷид ҳама ошхӯр шуд. Довуд Ҳасанзода, мо бародарои қишлоқи Ғуз, ай дуввум участка. Зинда бошед, Довуди Ҳасанзода. Манам аслиш гирем, ман рувоскиам марамтум. Мирзо Аҳмади Раҷабзод, салом. Ако шӯрат торта мегиранд? Асмира, аслан бобои ҷомазард гуфтум. Бобои ҷомазард ҳозир нестанд, он кас хаста шудагӣ ҳастанд, чун синни он кас ба 75 расидагӣ аст, камтар хаста ҳастанд, рафта оли ҷое ба хоб кардаистанд, чун давомаша шогирдшон Муҳаммад Юсуф давом медиҳад. Дуои бобои қозӣ то теги деги мерад. Ана ҳозир шогирди ҳамон бобои ҷомазард ҳаминҷа баст. Э, бобо куҷо рафтага? Ин мана маҷбур кард шуда. Он та ҷомаи зард пӯшида биёд. Шефи ҷангал, салом алайкум. Довуд Ҳасан, инҷо ба чанд кило ош мебошад? Инҷа ҳозир рост гап, ҳамин рӯз шаби охир аст, 55 кило шуд. Кадоме ҳамин зӯраш ба ҳама расидагӣ аст, 55 кило ба. Дилбек на 65 кило гуфтанд. Эҳсонлari dargohida qabul bo'lsin. Hammalaringizda kelayotgan hayit bayramlar bilan tabriklayman. Alloh rozi bo'lsin. Alloh sizga ham tabriklaymiz. Alloh sizdan ham rozi bo'lsin. Birodarimiz o'zbekistonlik. Iltimos peshon rab nestam xiva xonashon taqriban 200 метр дуртар аст аз ҳамин ҷои дег. Равшанбек, салом бародар аз Италия. Зинда бошед мардуми Итолиё. Я вақте мо Италия, Италия, Англия болотар мегуфтем, не ҳеҷ кас намерафт. Акун нигоҳ кунед ки имрӯзҳо тамоми мардуми Тоҷикистон мисли донаҳои гандум дар тамоми рӯи дунё чошидагӣ ҳастанд. Дар куҷое ки намери, як тоҷик ҳаст. Худо умри тоҷикҳоро дароз кунад ҳар ҷо ки бошанд. Мана бобо худашон Асмира, худо хад ҳозир дуоро мегирем. Иншоалло бобо омада, акҷа ғӯзаи қоқ ёфта оварда. Дуо, муҳтавои дуо чӣ бошад, Асмира? Мехоҳед ки дар дуо чӣ бошад? Равшанбек, салом бародар аз Италия. Бахтиёр Муродзода, қанда занед мардуми Сомон, зинда бошед. Ман бозингари Фирдавсӣ Ағғоз, зинда бошӣ. Хеше ғизн обод боше. Юсуф саломи гарми ҷӯшон аз шаҳри Иркутск, бачаи Иркутск меомадагӣ ба салом расонед, гам нест. Ҳасанбой Ҳакимов ош pishyaptimi aka? Ha, pishyapti tog'a. Рафт пеши бобои ҷомаза хоб бурдааст. Ҳоҷӣ бобо, ҳамин як духтари ҷавони 19-сола аз Душанбе юҳ монда ки ҳамин бобо бир ма як дуои нек гиред. Мана худо хоҳад Асмирахон илтимос аки хоб равед, дуоро гирифте. Дуоро гирифте, худо хоҳад аз пири кор. Ташкил кунед ҳамон тиллоро инҷа саҳми динанги истодага инҷа мардум ҳама либос аз чойхӯрӣ як чиз шуд. Босте ассалому алайкум, созен хубен ҳама каса мардуми эфир зинда бошед. Фараҳбахш Қазиев зинда бошед. Оши маҳалла иди Рамазон муборак шавад. Ба шумо низ хайр муборак бошад иди Рамазон. Иди Рамазон омаду моҳи Рамазон рафт. Сад шукр ки ин омаду сад ҳайф ки он рафт. Фараҳбахш Қазиев ба пеш. Асмира ба хотири ман рав илтимос мошин дори пули заправкарам метиҳам. Бобои Саид Аҳмад пурсед як дуо диҳанд. Фараҳбахш мегӯ набертун боште Фараҳбахш. Бобо дуо тиҳам мегӯ. Фараҳбахш гуфтан як дуо тед бобо. Восте худо хайртонро қабул кунад. Омин. Фараҳбахш Қозиев. Лабо раиси маҳалла дуо мекарда мешуд. Ба дилшон ҳамашон омин гуфтанд. Ҳасанбой Ҳакимов говорит привет. Такой привет, такой ответ. Аллоҳ аз одамои бад дур гардонад. Омин. Назаров дар зери чархи гардун мову шумо ғанимат. Афтода хез танҳо бемуттако ғанимат. Худо кунад то соли дигар ҳаматон бо дар ҳамин дег ҷамъ оварад. Омин. Шефи ҷангал ӯ духтар шу кардание мегӯяд дуом бите. Дилшон худо медонад ки чӣ гапу кор аст. Худованд ба нияти некшон бирасонад. Ҷонам фидои ту бобоҷон. Омин. Босте худо дар ҳамаи одамои омади ид худованд тамоми мардуми мусалмон дар мақсаду орзуҳои некатон бирасем. Дар номатон гардам бобои Сидаҳмад. Дӯстам тайёрем барои ош. Биёед охи як ҳафт бозе мефуро мегӯед, лекин намефуроед. Ранги Муҳаммад Қурбон барин. Он ваям Муҳаммад Қурбон ана ман мефурам мегӯм, лекин намефурам. Я чи гуфтам онам ки ровно се да ҳаминҷа бошед, оше мегиред, набошед. Гуфти вай ки фақат дегшӯитон мерасад. Ака барои манам як дуо кун, бобом як дуо кунанд, документома тағри кунам, ягон кори рӯғанӣ ёбам, саломатим соз шавад. Худо хоҳад боз те мешавад иншоалло. Бобо ба дилшон, бобо ба дилтон дуо кардан гиред, кор зада. О документош нотуғри бидад, тана сеҳат набидад. О касм кор барака. Ана омин ҳаматон гӯед омин, чун Рамазон аст. Худо хоҳад дуои дастҷамъӣ дар ғайби бародар Худо хоҳад қабул аст. Худованд ӯ дуора холӣ бар намегардонад. Дӯстам, дар пушти дарем барои ош омадаем. Э не. Дар куҷоҳояд марам ту? Шаҳр холӣ, деҳа холӣ, хона холӣ, ҳеҷ чи неста. Инҷа як Ланд-Крузер истодига аст. 0002 дакка да. Нест аст. Фарабаш Қозиев Назаров аз пир дуо гирифтам як давлат. О, дуо гирифтан аз пиронам як давлат аст, устод. تو نمیسانی؟ Ако чун ин дег хайрот аст, лаззаташ дига аст ако. Фаҳмиде? Абду Абдуллоев ин дар Москва бародар. Арабаш Қозиев ман набераи бобои Сейдаҳмад. Хайр, хуш омадӣ додари азиз. Лайк задӣ наки? Лайк зан барои хотири бобо. Агар занӣ ман 23 та 24 шаб мефаҳмам ки ту лайк задӣ. Б-к-к-к-к. Амаша чӣ гапа инҷа? Инҷа ака оша, оша мезанӣ, дам намезанӣ. Аккаунта? Эм хужа. Эм нижний. Азекин, салом алейкум, гардашlar. Аллах ураза қабул etsin. С праздником Рамадана. Ина парто ман сообщение бинам чӣ бане наместа мепартам ша. Абдусаттор Тагаев ин оша чӣ хел тақсимон мекунед? Ё ки одамои маҳалла омада дар ҳамин ҷа мехӯранд, мефаҳмондед, пешакӣ раҳмат. Ин ака старти анамин аксияи ош соати ровно 3 аст. 3:10 аллакай дегшӯӣ сар мешавад. Представить кунед ки чӣ хел инҷа одам мебиёд, чӣ хел оша мебарад. Одамам хел омада табақаш хати дуи тақрибан чило ба ҳамин ҷо пури одам мешавад барои бурдани ҳамин ош. 3:10 ягон чӣ намемонад. Фақат барои бачаи санчас мемонад. Ну Гранд Кинг ош хорам ми бобош. Омин дар номи яки шумо ман мурам, мардуми тоҷик меҳрубони худмон. Инҷо хонаи касе ҳаст ё ки масҷид? Як бурчики маҳалла, як гӯшаи холии маҳалла. Ба худо ганда хурсанд шидем, ҳамашон дар ҳаққи ман дуо карданд. Конечно, мо мардуми маҳалла мардуми сарҷам ҳастем, ҳам дуомо сарҷам, ҳам коромо сарҷам, ҳам хайрот. Боз гап тӯли 25 рӯз аст, агар шумо шоҳид бошед, 25 рӯз боз ҳаминҷа ош шуда истодааст. Ҳам хел тақсим шудааст. Як рӯз не ки 3 дег кашки вай шуд, кашки баҳорӣ шуд, ҳаваям 10 дақиқа 3 дег адо шуд. Ин дегам ҳамин гуна. Ман лайка фаромӯш кардам, қапен лайка ака. Зинда бошӣ босте. Иқбол ош шавад. То соли дигар худо бувад ёри шумо. Қуръон ҳама дам бувад гӯяд ки худо бувад ҳамеша нигаҳдор, чун Қуръон шумо меша, худо шумо нигаҳдор мешавад. Партофтум омад, хай ҳозир бояд сообщенияш дам ба дам биёяд. Ина ман нигоҳ дорам дар вай ҳеҷ чи неста. Биё ҷошта мепартом. Картон филм, hello, hello. Босте э мардум я лайк шаб кунед, и акамон талхакаф кунед, бовар кунед. Аҳ, талхакаф нашудам дар ҳамин. Мурдам ба лайкгӯи даҳанам каф кард. 100 кас нигоҳ мекунад, 2 лайк. Намедонам ин лайк мардум метарсад аз лайк. Шаҳром Сафаров, салом. How? Cartoon Films, hello. Шаҳром Сафаров, агар 3:20 салом успед мекунам, о успед мекунад, ахирун одаме ки айҷи мебурад ку, баъди дег шуштан ҳаваи во мехӯред. 3:20 ба. 20 кам 3 бед баъд дар талаи мардум хуш мешавад. Акбарҷон Қозизода, салом алейкум, бачаи тағо зинда бошед, худо нигаҳдор шавад маълим. Ба чӣ кор боре? Дар куҷо ҳаед? Документ успед кардаед? И ош айноми кӣ шудааста? Маълум не номаш кия, лекин ҳама қиш мефаҳмем ки Шуда иста. Мегӯянд ки ангура хӯра боғша напурс. Я ҳамун боғи ангур мурам ту. Мехӯред? Ҳа. Самир Казиев, салом. Hello. Абдусаттор ош ба навбат мекунед. Гуфтам ки ака ин мо соҳиби оша намедонем, ки ҳамқша медонем, мепаземаш. Бурафсода худо кунад, касе ки набошад, давлати Худованд зиёда кунад. How are you? Аку бо ман маҷбурам Google Translation дорам, ин бачаро тарҷума карда тиям ки чӣ менависад. Самир Казиев. Босте э мардум ҳоли да як чизи беҳуда бошад лайка мемонед, хай я лайк буда ҳичтон кам намеша, монен охи. Мана раҳмат, босте ҳамин сухани шумо барои ман ҳама ин лайкҳоро ҷоша гирифт. Майла лайкам намонанд, тамошо кунанд, майла шуд. Оши маҳалла, бале дӯстам. Ҳо дастургуд ҳастам. Документ исбет каред охи? Некрӯз салом алейкум ако. Ва алейкум салом Некрӯзҷон, чӣ хел саломатиёту хуба? Абдусаттор тағай беҳтарин. Некрӯз додор ман аст ки нахорӣ? Некрӯзи холӣ аст. Агон чой бой бошад дигар намун ноне растанда гулро гирифт. О даст чӯ дорам кун. Лабо куҷо шудӣ? Ҷӯшидага? Меша, меша, меша. Худо нун вай шуд. Я трему дурма. Не, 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 не. Метам сумурам кар нашава. Бале, успет кам патентома гирифтам, э беҳтарин. Худо кан ҳама ранги ҳамин бача ама тез буда патент матент боло бутуриш гирад ки сарсон нашава. Ман намедонам вай патент чиз аю, чунки дар давраи мо рафтӣ хеле гап набуд. Давраи шумо рафтӣ разрешен работа буд. О, разрешен работа буд, яъне фалшивӣ доштем, чӣ доштем? А Красноярск. Соати чанд ош тайёр мешавад? Се ба, додар азиз? Соати панҷ бомдода ако. Бале, ҷавоб шуд. Модератор тумуна? Калити ватиам 28. Ҳамун гапҳои безе менависед, сразу чёрный партия. Назначить модератором. Стандартный. Анка нависиётон полни калити вай қатъ мешавад. Каличи зарин нависед. Ҳазор раҳмат барои гапҳои зеботон, зинда бошед. Ҳозир мерам тағорачама гирифтодиам. Муҳаммад хол ин ҳамин Муҳаммад Холов сразу шумо вай кунед, закрит кунед. Ин ҳамин Муҳаммад Холов ака сразу дар ҷош вай кунед, блокаш кунед, бинам метунед. Майла удалиташ кунед, бо ин кардан ки ба пожалуйста ина. Оши серсабзӣ зурайда мегӯда Самир. Акаҷон картара қаврта мекунам. Қаври мара мекунӣ, я блокаш кунам марам ту. Зинда бошед акаи Муҳаммад, шумо низ зиндаву саломат бошед. Қавр кун, я блок кунед марам ту. Ман тарафдори пешвои миллат ҳастам, дӯстам. Устом дар кора хона мепӯшам барои худам опловка афундамин девол то криша. Шумо наметунед. Ин кас метунад. Ман калид додям. Бинам ҳунар дорам. Э шумо тарафдори пешвои миллат дар куҷое вайтон? Объекти корӣ дар куҷо? Инҷа усто ҳая. Муҳиддин Умаров, ассалому алайкум, иди саиди фитр ба ҳаматон муборак, ҳамдиёрони азиз. Ба шумо низ муборак бошад ҳоҷӣ ҳарамайни шарифаи Муҳиддин Умаров. Самир казе бобои Саид Аҳмад хизмати халқ мекунад. Зинда бошед. Шаҳром Сафаров блок кунед қабр кана. Худованд ҳамаро нигаҳдор бошад. Э бобои Саид Аҳмад салом гӯед. Чӣ ба ин каси вай накарде? Истодан олям. Майли мунеш ин кас одами ҳаминҷа бидям. Э бобои Саид Аҳмад салом гӯед. Ҳарчи ҳарчи нависед ба ман вай мекунам. Блок ман нафаҳмида блоктон мекунам. Не удалил накунед дигар. Не дига накунед. Не, дига чун мекунам, тун дига мурам намекунам. Ключи мегирем, ключ надорам. Алҳамдулилла хеле нигоҳ калид мегирам ба. Не, ман фикр бесрок ҳам мекунам. Деҳаи Ҷалолиддин Балхӣ аз Бӯстон 2 километр дуртар. Шумо дур будед аку. Инҷа мо масчо ҳастем, инҷа аз шумо хеле дур ҳастем мо. Вай, делиташ дига наметавонам нависам. То ёр накушоям ман. نه برنج 55 کیلو سبزی رو شد. یک قاب 55 کیلو بود. برنج. من در مسجد هم. ош тайёр шуд, хеста равам. Соати 3 бед марам то барвақт намеҷа талфа накунед. Ҷои шиш нест, то дар гирди дег. Ами опросы диде? WhatsApp давай, WhatsApp. WhatsApp фақат менависем. Муҳаммад Сафаров, ассалому алайкум бародаро. Омад омади иди Рамазон муборак шавад ба ҳаматон. Омин. این مشتش خوردم خورده نمیشه. همون چاوگل دیگه آب نداره جوشونه مشبو. این مگزین محکمه نه نو ارسکال نه بلا بتا باور کنی لبان ایگور سرگی یا بیژان یا طبق اوش فرو کیای بیژان محمد سفر برای شما لایک 35 موندم. حضرت زنده باشید. 30 تا لایک خلاص چخه با تا همین 35 لایک 5 لایک نگرفتید که ای سونارا لویا ای اوش تا کجا یا لگن روی کن با خدا ای اوش من زم مسچوی نو اوش همین تو اوش در عقیده سامونیان میفروشن یا خر نه کی میفروشن؟ من در قشلاق آش نمیفروشن، در قشلاق فقط خیر میکنن. چند کلید دادم ایتونه؟ 100 تا. 100 تا ایتونه؟ همه کلید دادم ایتونه. آخر کلید شیراجان بعدی و محفل میگیرم. حتما کلید رو باید گیرم. بعد نهار 100 لایک توندا میگیرم. یا لگنش چپوتی دا پیچون دوشنبه روی کن اگه یازر یک از همه خزوره کرد اینجا رهگیراش گنده قیمه میفرود 6 ساعت به میره طرف دوشنبه. هم ولوش همون طرفه خودتون زکات میکنید. همتون بفهمید این اوش رو بابوی سیدمان میپزم. نزدیک شد. شوخی میکنم که زنده باشیم. مارا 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 اوش بته. چرا؟ هیچ گم نه، هیچ گم. ما سخته شیشتم میشم. ما قشتیم که بیزار شدیم. نه نه شینه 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 نه شینه شینه دوه Ако шине жопу поднял, место потерял. Акой Малик Қосима салом гӯй ҳазрат Муҳаммад Сафаров. Ҳар дар тарафамон оши хайр мекунанд, ошхира ош шидем. Аку бо баъди Рамазон бо оша ёд мекунен ака. Ба ҳамон хотир когда меюн дают бери. Блогер аслаху Кие? Ози буту имрӯз галяк шуд инҷа. Негон таш нестай? Ё мундам. Торт порто мундам. Я 5 минут ози. Я 5 минут стал баян. Хазон майда ми. Нечва ин максимал ҳами дек чанд кило мебарад? Максимал 65 кило намешад. Яки мо 75 кило мебарад. Ҳа, ин 65 кило вай мебарад. تیک توک هم کیه این؟ کیه در تیک توک؟ این با اون در تیک توک شما در شما در تیک توک کتر میشه ده همین ساعت 2 شب اوش کدیسن شما همین شبی ده تقسیم میکنین روم ساعت 3 روم ساعت 3 روم ساعت 3 تقسیم میشه. کدام قرطاو گفت که هوشم برفت و طرف قرطاو امام علیشون شف فیلم متلالای خیوه لوچین 55 کیلو Игорь Сергей Бежан, жду ош. ош мекшем сеним гуфтам ҳам хӯрдум шуд ба. این مردم نه این مردم هر کدامش خدمت کرده فهمیده؟ اینش غوزه موندگه، اینش آب آورده، اینش برنج دانه‌اش جدا کرده. یک فیض فتوحات دارد. همین شب آخر رمضان این همین سه تا را میبینید که شاگرده همین باباشون هستند. همین هر سه نویرو را تربیت کردن که در آینده برای جمعیت آشپزها شوند. حاضر اینشان بسیارتر تیار شده ایستادن. ایناش خیلی تجربهشان کمتر، لیکن این بچه کمتر دست پاش کمی هم باشن میچسبن. لباریز از شما خون خورده ایستاده چی؟ بهرام گوشت اتکه سادن یا که نام بود؟ نه وای حالی گوشت طول مایده کردگیشون نیستم. نه گوشت تقسیمات در دست اکامراد میگه حالی وای طول وای شدگی نیست. گوشت طول نگرفتیم. محیدین مرا گفتن که اکو شهرت گویا رژیم گرن که فیگورشون ویران نشود. صورتشو گرفته آجی. حاجی و محیدین اوشم میبود، اوشی پلاب هم میبود. شخصی نامعلوم السلام علیکم مردم همه ناس خدا بشه حامد و جورابک. زیبی سری دیگ همین بچه های یاشم. جورابک یگان کس زنگ نمیبیاد اما جان برای من آیفون پرو مکس یک سویکه گرفتیم. این کس هم دمونجا جورابک حمیدو قبلاشون نگردن تشکیلی کنید همون چیزا رو گرفته بیارن. این سنر الله بله. نه به خدا گرفتم من خوام بره. شما میبخشید در نام بزرگ شما به خدا وعده نمیکردم من تشکیل میکردم. ای بای مثال ها همه 1 ساعت 20 минут пеш қатиҳошон гап заданд. Қатъи Одилбек буданд, Ҷӯрабек. Короче, я iPhone 16 Pro Max, я стойка. Ҳарчи гирифта мегӯ одам ёбед мефиристем шун. Ҳаво занг шумо занед? Куташ ман ба тия ман роиш мекунам. شد من عادلم میگم بیارتش من رویش میکنم برای کی آید تا اید رویش کنید یک خرسان شیم اید مردم بیار با آیفون پرو ماکس یک سیامکه کنیم آخه مورم او یعنی بابا شاهد امنم بابا شاهد با بابا گفته اگر نشد همه جا وایشو میکنی. و حاضر تصمیم گرفت. من میدونم 3 روز پیش بچه مرزه توپلیب نساس اومده بودن دوتا. ای آدمو به مو خوره زه اکا شما نباشد خیلی گپار نزنیم تو باشد و من میگم که شما دور پرتافتیم خوردیم حتی نیستید با میگه که زهر و بلا این خیلی هم ندید دوستان. Ahmet Aksakal, merhabalar, kolay gelsin, hayırlı akşamlar olsun arkadaşlar. میفهمید Merhabalar. Merhaba ya şehre Ramazan olsa da. Kolay gelsin. Türka. Ahmet Aksakal. Sizi like attım. Çok teşekkürler. Ҳомидов Қадриддин салом гӯед. Ина. Биё ош хӯрем кисе. Ҳомидов Ҷӯрабек. Эс эс ош баъди чанд саат тайёр мешавад? Соати ровно 3 оша мекушанд. Бачаёш дарбон медоранд. Не бозир бо ман ҳол вақт надорам. Барои ман муне. Туям нест, ако бошед мемонем ту. Бобо Султон Алиро гӯяд Месси мурда. Ҷӯрабек гуфт содиям, ман не. Аз худи кам Англия. Ман нагуфта не бобо инҷир хуне? Инҷир хуне? Гӯяд Месси мурда ё. Ман нагуфтам ина, фаҳмидед? Ҳомидов ин гапҳоро назанем марам ту. Инҷа мана ба ин бобо ҷанг наандозе. Килорам фрум сода. Обир бад ош хӯрд баш. Охир дег мебарам гӯш дигам. Ҷанозаш намерам. Ордо як пашча. Чоп шудам. Ҳа? من پیاله گیرم. بخیل نیستایی بهم پوشیده بخیل جام میکنم. اما خیلی مسئول چیزا میگیرم من. اصلا چای اون به خدا پای کلار گنده سوزوندم. اصلا چای Месси агар ош хӯрад дар лаби дег мембарад мегӯяд. Не, ман инҷо хун содиям. Ба темаи Мессиро дар инҷа накушем дӯсто. Рамазон охираш, рӯзи охираш мондагиаст. Ин охирон саҳархӯрӣ аст. Дуо кунем ки тӯли ана ҳамин 25 рӯзе ки буд Худованд бериёву бе нуқсон гӯем ҳамин хайри кардагӣ ҳамин шахсиятҳоро қабул гардонад. Худо кунад ки сафи чунин шахсиятҳо дар соли оянда дар Рамазони меомадагӣ зиёдтар шаванд. Ҳам саҳархӯрӣ ош шавад, ҳам ифторӣ ва дар ҳамин ҷо ош шавад. Дуо кунед, дуо кунед ки Худованд касм корро баракат диҳад. Ҳомидов Ҷӯрабек зинда бошед. Ҳам масъалаи моро бинед Ҳомидов Ҷӯрабек. Он кас ҳами Англия ҳами шаб рӯз меомадагӣ бошад, як агар дида истода бошед, моро ягон комментария нависед, чун мо дар он ҷо чизе дорем ҳавои овардан дар кор. Ташкилаш нет. پشت سویتان پشت سویتان نیستم. بده اینجا شینه، اینجا بشینه شینه. شما نه ای بابا رو گفتم، ای بابا رو گفتم شینه بابا. این کشم نه تو خیلی نه. شما زبون دهنتون پر همسه میگه بعد پول میگه آداب نداره. آداب نداره. التماس سری بابا را گرانه نبوری بابا قسمشه ننویسه. تقوری دستی بابا بری سبگی مسی اوش می‌برد. چی؟ مسی مسی با یکی کند می‌کنه. پشتگاه عبدالستار تای اوش اولیم نپخته. چی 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 نویستی؟ زو پشتگاه. بابا برای ها دوستا طول 1.5 ساعت بود با شما بودم. خدا خواهد با شما خداحافظی میکنم. با تا رمضان آینده، تا سرخوی رمضان آینده خداحافظ. заряди телефон қоқ шудааст ба ҳамон хотир, аммо агар заряд мебуд бо ина давом медодем. Ҳамин лаҳзаи охирони оша тақсим куниша, як оша тит карданаша нишон медиҳем. Ба худо хоҳад худо ҳофизи ҳамагон ва то рамазони оянда худо ҳамаро нигаҳдор бошад. Беҳзод Боев, ассалому алайкум. Ассалому алайкум салом. تلفن گرفت برام میام گفتم Камил бисёр зуда. Бля, за 43 шикаст. Як будара ки нитоқ шикард. Ӯзбек Қазоқа? 43 шикаст, яъне комил. Ин комил шикаст қори. Худо за 43 шикаст. Adam kendime üzerine. Sandra şikast Xudo zуда. Рафтани дӯсту душман. Одам меҳмон хеле муомила мекунад ҳолишон. Амир Ҳамдам дар куҷо? Дар масҷид. Боборо ҳоҷи Баҳром жолти додам. Фузал FFF салом ягон ҳоҷира гу охир Рамазон ягон ба қувват кунад. Ҳака Абдусалим, Абдисотон дуои ғурғафс доре? Ҳа? Абдисот ҳая дуои ғурғафс. Ин хатми деги мо ҳа. Инҷа як аз ягон ҳоҷира гӯед, ягон ҳамақа дуои ғурғафс. Меҳмоно, меҳмоно аз диёри ғарб. Хайрат, хайрат, хайрат накуштем. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. С приездом. Розура. Она король ТикТок. Помощь ВНЖ. Он газ блогер, а ну? Тиктокер. Мана. Иде саминам хапидис, неки. О. На, бародари азиз гирифтем. Ман шаромак Америка мегӯм, даре дастакам. Так ҷой, так ҷой хеле чи хушкаргиёра. Дар номраи 995542 пургузарондан гирифт. Ош мегирем. Барои мардум нон мехарем. Пургузаронда тамом. Истоста форатон истед, оли истед. Оли исто? Не исто? Не исто, дар номерои ман ман тамом марха. هم بیژن همون یارم مهمونه گویا طبقتون تد گویا که افروسی منو ویرون کرده ساعتی 3 مرم تو Худоҳад тибқи анъана ровно соати 3 марҳамат мекунед. Оша худоҳад мебарем. Соати 3. تا آخرین بار نوار به همه خداحافظی. طول همین چندین روز شد که بابا در همه خدمت بودن، همین یپا در بری پدر بزرگوارشان، اینچه همین بچه ها دویم در خدمت بودن. خدا همشان یک یک نگهدار شود. نه همش خدمت با هم خوردن هم بردن هم پختن با. زنده و سلامت باشید، باقی سربلند و خانه آباد باشید. تلا آش پخت با اومد ها همه خشید. یعنی غالب شوی از تکن شکست در تاریخ مون. ها شکست توی با پیاله رو قفیدن. ماشاءالله. خدا همتون نگهدار باشد. ایلیم تا رمضان آینده همین عنعنه از این محلی ما دور نشود، محله دیگر هم تعصب کرده همین کار خیر پیش برند. خدا نگهدار همتون. سلام علیکم. باش در کدام ناحیه هست؟ باش باید دعای خیر کنید. الله اکبر. خدا همتون نگهدار شد، باقی سربلند و خانه آباد باشید.